Салом дӯстон, дар ин видео мо дар сайти Profitcenter задани контакта кор мекунем. Чӣ хел ба воситаи задани контакт пул кор кардан мумкин аст. Ва дар ин ҷо ина нависагиҳои требуса аккаунти контакт бояд дошта бошем мо ва ҳамин ду ссилкае ки дидесе ҳамин ссилкаро мо мекушоем ва галасовата зер мекунем ва дар ин ҷо Creator 27 нависагиҳай Creator 27 менависем. Ва ина ҳозир мо ссилкаҳоро мекушоем ва инҷа нависагиҳае ки открит мекунем сайта ҳардуша мекушоем ҳамин сайтҳоро ва ина Creator 27 копировать мекунем ва дар ин ҷо галасовата интихоб мекунем ва через контакт медуроем ва тиспунш контакта интихоб мекунем продолжить мекунем через контакт ва дар ин ҷо галасовата бо интихоб мекунем ва ина ник ҷои ник да ставид мекунем ҳамин Creator 27 галочка мемонем ҷои янеро буда ва галасовата интихоб мекунем ва ина галасоват кардем ва скриншот мекунем ҳамин сайтмона ки мо галасоват кардем барои ки рӯӣ кунем ва ина print screen дар компютер клавиатура зер мекунем ва скриншот кардем сохранить мекунем ва дуюмашдам ҳамхел галасовата зер мекунем ҳамхел галасоват мекунем дар инҷо ва боз галасовата интихоб мекунем ва тиспунш контакт зер мекунем ва продолжить мекунем бо як бори дигар галасовата интихоб мекунем ҳамхел бо ник да мо Creator 27 ставид мекунем янеро буда галочка мемонем ҳамхел бо галасовата интихоб мекунем ина мо ҳардушта галасоват кардем ва ишам ҳамхел скриншот мекунем бо воситаи print screen клавиатура дар print screen нависагӣ ва ҳамин суратмона сохранить мекунем ва ина Profitcenter да меоем ҳамин дута скриншоти кардагӣ меонад мо бояд рӯӣ кунем дар рекламодател бинад ки мо кормон дуруст аст ва дар баланси мо 1 рубл 10 копеек мегузаронад ва дар инҷо нависагиҳае ки чӣ бояд кард ва инҷо вибрат файла зер мекунем ва ҳамин сурата якумша интихоб мекунем ва ина ҳозир ҷа загруз карафиса ина якумаш гузашт бо ҳамхел вибрат файл дуюм сурата интихоб мекунем ва вақте сурат ина ҳардуш гузаштак ва вақте сурат гузашт отправить отчёта зер мекунем ва ина спасибо ваш отчёт принят подождите пока его проверяет рекламодатель вақте рекламодатель проверка кард то 7 рӯза агар 7 рӯза успех накард ба таври автоматӣ пул дар баланси шумо мегузарад ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад то видеоҳои дигар.